гузоришҳо ва барномаҳо вобаста ба паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ва Маҷлиси олии мамлакат дар 3 моҳаи аввали соли 2020. Мавзӯъҳо: саноаткунонӣ бо сурат 40 гузориш ва 3 барнома, дастгириҳои давлатии соҳибкорӣ 15 гузориш, саноаткунонии рақамӣ 7 гузориш, сармоягузории давлатии тиҷорату соҳибкорӣ 4 гузориш, солҳои рушди деҳот, саёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ 40 гузориш ва 21 барнома. озмунҳои Тоҷикистон ватани азизи ман ва фуруғи субҳи доноӣ китоб аст. Шудашавии китобхонаи нав 15 гузориш, аз ҷумла дар дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, прокуратураи генералӣ, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ дар вилояти Хатлон, шаҳрҳои Норак ва Истарафшан, ноҳияи Варзов ва дигар ташкилоту идораҳо. омодагӣ ба озмунҳо 70 гузориш, вазъи фаъолияти китобхонаҳои оммавӣ ва мактабӣ 25 гузориши таҳлилӣ. Дар ҳамин давраи соли 2019 саноаткунонӣ бо сурат набуд. дастгириҳои давлатии соҳибкорӣ 5 гузориш, саноаткунонии рақамӣ набуд. сармоягузории давлатии тиҷорату соҳибкорӣ, ҷудо кардани грантҳои президентӣ ба соҳибкорон 6 гузориш, солҳои рушди деҳот, саёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ 80 гузориш ва 31 барнома. озмунҳои Тоҷикистон ватани азизи ман ва фуруғи субҳи доноӣ китоб аст. шудашавии китобхонаҳои нав набуд. омодагӣ ба озмунҳо 40 гузориш, вазъи фаъолияти китобхонаҳои оммавӣ ва мактабӣ 15 гузориши таҳлилӣ.